Блогери 21-солаи зодаи Тоҷикистон Дина Саева, ки ӯро маликаи Тикток ва яке аз бойтарин блогерҳои Русия меноманд, хабар дод, ки бо масъалаи шаҳрвандии Русияш мушкилӣ пайдо кардааст. Дина Саева рӯзи 30 июн дар бахши сторис дар саҳифааш дар Инстаграм гуфт, мурофиаи додгоҳии масъалаи шаҳрвандии ӯ рӯзи 23 июл доир мешавад ва ӯ ҳоло шадидан дар пайи ҷустуҷӯи як адвокати хуб барои ҳимояти манфиатҳояш дар ин додгоҳ мебошад. Дина Саева шарҳ надод, ки дар масъалаи шаҳрвандиаш чӣ мушкил ва бо кадом сабаб пеш омадааст, вале аз мухлисонаш хост, агар муддате ғайб занад, нигарон набошанд. Дина Саева 21 сол дорад. Номи аслии ӯ Мадина Басаева буда, маликаи ояндаи Тиктоки Русия дар Душанбе, пойтахти Тоҷикистон, ба дунё омадааст ва ҳамроҳи падару модару дигар аъзои оилаашон ба Екатеринбурги Русия кӯчиданд. Дина Саева солҳои пеш бо чанде аз ҷавонони тоҷик низ вориди баҳсҳои шадид шуда буд. Мунтақидони тоҷикаш тарзи либоспӯшӣ ва рафтори Дина Саеваро берун аз ҳадди одоби хоси як духтари мусулмон номида, аз вай даъват мекарданд, ки худро ислоҳ кунад. Вале Дина Саева мегуфт, касеро иҷозат намедиҳад, ки ба тарзи зиндагиаш дахолат кунанд ва ӯро панд диҳанд. Рӯзи 22 апрели соли ҷорӣ Дина Саева зоҳиран мехост ҳангоми пахши мустақим худкушӣ кунад, вале модару хоҳараш сари вақт дари ҳуҷраи ӯро кушода, аз ин роҳ Динаро баргардониданд.